Салом алайкум, дӯстони азиз, умедворам, шумо хуб ҳастед, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз сешанбе, 25 июн, дар бораи қурби асъори миллии хориҷӣ гап мезанем. 100 доллар баробар ба 1068 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1145 сомонӣ. Бародару хоҳарҷон, дар видео ҳатман лайк бимон, ба канали мо подписаться бикун. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯзаи мо ба 120 сомону 10 дирам баробар аст. Албатта, чанд рӯз пеш ба 127 шуда буд ва иншоалло, ки боло хоҳад шуд. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Ва ба касоне, ки пули Ӯзбекистон лозим аст, важный боша, 50 000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо, интизори хабарҳои дигар бошед.